Ассалому алайкум мардуми YouTube. Ҳама каса созен хубен, саломатиятон хубай. Ирӯз 28 феврали соли 2024 1000 рубл 119 сомонӣ. Ирӯза навор хонаҳо навор кардем, заминҳо ҳастанд, квартираҳои фурӯшӣ аз ҳар як нуқтаи Tojikiston барои шумо пешниҳод кардем. Тамошо кунед, ҳамин наворда лайк бизанед, подписатсия кунед канали мода, подписатсия. Бовар дорам ягон хона мошини арзон ба қабд мекунем иншоалло бачако. барои реклама муроҷиат кунед, хона, замин, мошин, квартира, техника, аппарато. ҳамин чизе боша мо дар Instagram, TikTok, YouTube канал рекламаш мекунем, ҳаракат карда савдо карда битем бачаҳо. Навора бодиққат гӯш кунед, маълумотро гӯш кунед, качесвара баланд карда монед. Кадом хона, кадом квартира ки замине ки шумо да маъқул мешава, ҳамун рақамҳои соҳибашро занг бизанем, барем бихарем бачаҳо. Бодиққат навора гӯш кунед, нагзаронда то охир тамошо кунед. Навори беҳтарин барои шумо пешниҳод кардем. Меҳнатҳоро қадр кунед, лайкҳоро биҷиқед, подписатсия кунед, качесвара баланд кунед, зангуларо васеъ кунед. касоне ки дар шаҳри Подольск ҳастед, бародари азиз, барои регистратсия кардан мақсад танқисӣ мекашед. 3 моҳа регистратсия 7000 рубл. Компания Акай Исломҷон дар город Подольск. Рақамҳои +7 990 танҳо WhatsApp-и холияй ёки +7 995 ҳам телефонҳои дастӣ, ҳам WhatsApp занг бизанед, регистратсия мекунад. Дани базаш 3 моҳа ҳастай 7000 рубл. касе аз номи канали мо гап занад, Савдо ТВ бо арзон мекунад бачаҳо. Марамат занг зада бипурсед, ша кортона осон мекунад. мегзарем ба якум замини фурӯшӣ, бародари азиз. замини фурӯшӣ аст ки дар шаҳри Кулуб, қитъаи 6, деҳаи Чаманзор меган. замин иборат аз 8 сотиқ замин барои 5 жархона, коридор, ҳамом. мақсад фундаменташ рехтагӣ тайёрай. дидесен дар рӯи экрани худотон бачаҳо. документош 100% обсвет постоянӣ ҳастай ҳама вақт. нақша гуфтан 80000 сомонӣ бо савдои хубам дора. ҳамон нафаре ки харидори аниқ ҳастин, занг бизанед, рақамҳои ахираш 3780 телефони дастӣ ёки +7 39 рақамҳои WhatsApp шунай занг зада муроҷиат кунед бачаҳо. агар ки маъқул боша рафта бихаренаш. мегзарем ба дуюм хонаи фурӯшӣ, бародари азиз. хонаи фурӯшӣ аст ки дар шаҳри Ҳисоре ҳамин хона. мақсад трассаи Душанбе Регарда, ҳамин тарафта разница ҳамин хона ва трассаи раҳи Душанбе Регар 100 метр разница дора бачаҳо. маълумоти пурра ҳамин хонара ма дар рӯи экрантон мондагием, ҳамин хеле скриншотка рӯи кам бачаҳо. хай бо худотон занг бизанед, маълумоти пурраша бигиред. рақамҳои телефонҳои дастӣ ё ин ки WhatsApp-ша мондагӣ метавонед прямои дар WhatsApp ё ин ки телефони дастӣ занг бизанед, бигиред. ҳамин маълумотош дар рӯи экрани шумо 8 сотиқ замин доштай дар колхози Москва. дар наздаш мактаб, магазин, масҷид, беморхона ҳастай хулоса. ин ҳамин хонаи ба ғишти пухта, кирпичи пухта бардоштагӣ. ин агаротош дарахтҳои меваниҳандаам шинондагӣ ҳоли майдаам бача. неки хонара фасон бардоштагиан, ғишти пухта хати. марамат занг дада маслиҳат кунед. мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ, бародари азиз. хонаи фурӯшӣ ҳастай дар хона 20 сотиқ замин масоҳат дорад. ин ҳамин хонаи стари камтар, мақсад хонаи пешина. ноҳияи Қумсангир, деҳаи Навоӣ, об свет дорад. мактаб, масҷид, ошхона, баня, магазин, эдпункт иёш проблема нестай бачаҳо. се тараф маҳкам. нархша 200,000 сомонӣ мега, бо савдо ҳам дора. телефоношам мондем, рақамҳои 931 57 40 97. имо занг зада маслиҳат кунед дӯстон азиз. мегзарем ба чорум замини фурӯшӣ. заминхаро бодиққат гӯш кунед. замини фурӯшӣ аст дар шаҳри Ҳисор, колхози Москва. 6 сотиқ замин об свет дора. нархша $20000 меган. дӯстон азиз, ака нашоти нархаш занг бизанед, рақамҳои 918 ёки ахираш 4666 WhatsApp дора. мактаб, магазин, масҷид ҳастай, беморхона, трассаи Душанбе Регар ҳастай. хулоса ҳамин қадар разница дора. занг зада маслиҳат кунед. панҷум хонаи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ аст дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино. 380000 сомон нархаш. як комната квартира 3 этажа 38 метри квадратӣ будай бачаҳо. адресошон чӣ мега спечак мега ҳамун тарафо. хулоса ду хона дар наздаш мактаби 93 қарор дорад. дом 601 худаш 6 этажа мебошад. хона дар 3 мешиёна қарор дорад.
хона бо чизи чора савдо мешавад, яъне 380,000 сомонӣ. хоб ремонти хона фасон кардагӣ, ремонти замонавӣ, ҳамаш қонуну қоида кардагӣ. касоне ки мехара фикр мекунем ки пушаймон намешавад. дӯстон занг зана маслиҳат кунен. 3 этажа дом худаш 6 этажа мега, дар 3 этаж қарор дора ҳамин хона, 38 метри квадратӣ. квартира фурӯши шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино, 380,000 сомонӣ. занг биза бача маслиҳат карда бигириш. ҳамин лайкора бачаҳо пабаратки бизанен, лайкотонро биҷиқен, подписатсия кунен, эълони навбатиро сар мекунем. мегзарем ба шашум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастай дар шаҳри Кӯлоб. бачаҳои Кӯлоб ҳамиҷаен дар комментар нависен ки мо дар ҳамҷа тамошо кистем. шербачаҳо лайкора биҷиқен. 160,000 сум нархш. ба семенблок бардоштагӣ проекти фасон хушро 4 комната 5 сотих замин масоҳат дорад. ин ҳамин хона ҳай бачаҳо. рақамҳои 988 ахираш 028 телефони дастӣ. хона дар болои масҷиди бобои ҳоҷи Мирзо срочно фурӯхта мешавад бо нархи 160,000 сомонӣ. пул дар кор. харидори конкрет мебошад, занг биза, маслиҳат мекунем. беҳуда ҳавоӣ занг назанем бачаҳо, савдои ҳавоӣ накунем мега. ваня кухни дар дарун шай. хулоси гап, касе мехара ҳамон нафар занг бизана, бо маълумотои пурраша, суратоша мақсад мехоҳем видео карда роитон мекунем. мебинем маъқул боша, биё бихараш мега. нашоти нархош бо сахт мақсад чахчах кунем бачаҳо. рақамҳоро барои реклама мондагием дӯстон. замин, мошин, хона, квартира, техника, аппарату чизе боша рекламаш мекунем, рӯй кунен. хӯшай ҳаматон пабратски ҳамин наворда лайк биза, дар канал подписатсия ку. рӯи ки бачаҳое ки мақсад хонахар ҳастанд, заминхар ҳастанд, мошинхар ҳастанд, канали моро поделитсия кунен. иншоалло ки ирӯз мақсад хонаҳо боша, пагабу мошино мешавад бари подписчикои худмон. як рӯз хона, як рӯз мошин мо навор мекунем. тамошо ки наворро бо диққат фақат. мегзарем ба ҳафтум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастай дар ноҳияи Данғара. тарафи Данғара мерем, бульёни поён мерем ака. ценаша 70,000 сомон мега. 4 комната 10 сотих замин масоҳат дорад. рақамҳои телефоноша мондем 0610. ноҳияи Данғара, бульёни поён. аз роҳи калон тақрибан мега 200 метр дарунай. 10 сотих замин масоҳат, 4 дар хона, ҳамомаш дарун нушта, яъне ки баня дора дарун нушта. шкатур яъне ки кадагӣ дидесен дар рӯи экрани худтон бачаҳо. маълумоти пурраша тариқи телефонои 931 40 46 10. занг бизанен, маълумоти пурраша роитон мекуна. хай бо чахчах кунем бачаҳо, муомила кунен. 70,000 сум мега. 70,000 сомонӣ бачаҳо. раи поизи ҷай ӯ тараф хона дӯстон. мегзарем ба ҳаштум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ 3 комната 6 сотих замин масоҳат дорад. шаҳри Ваҳдада қарор дорад. ина деҳа, ина трассаи раҳ, яъне ки трассаи кӯча бачаҳо. ин ҳамин хона, ин ҳамин дарвоза мақсад гирдаша маҳкам кардагиянд. нархша 175,000 сум мега. 6 сотих замин масоҳат дорад дӯстон. 6 сотих замин масоҳат, 3 дар хона, шаҳри Ваҳдат, деҳаи Истиқлол. хоб ҳамаи хароҷотоша мега, мақсад бартараф кардагӣ. ҳуҷҷатошам 100%. хоб ягон камбудӣ мақсад ҳаракат мекунем ки баъри ҳамон нафаре ки мехаранд накунемда. хонаро ба номшон оформит кунем, ҳуҷҷатоша тахт карда битем меган. 175,000 сум. хай бо камтар савдо ҳам дорад дӯстон. маслиҳат кунен, маъқул боша агар бигиренша. рӯи хотира миннатҳои мо дар ҳамин навори ма ҳозир лайк бизаненда. барои реклама дар боло мондагӣ ин батса бачаҳо муроҷиат кунем, мо реклама мекунем чизе боша. мегзарем ба ноҳум эълони рӯза. хонаи фурӯшӣ 4 комната 45 сотих замин масоҳат дорад. рақамоша мондем ноҳияи Файзобод, деҳаи Зинатобод. нархша 200,000 сум мега. хона аз роҳи асфалт тақрибан 1 километр дурай. 4 дар хона кардагӣ. ремонти хонаҳо миёна хай дидесен худотон бачаҳо. 2 ҳаммом дора, ошхона дора, анҷомхона дорад. хоб 2 хонаи падвалдор ҳам ҳастай. хоб хулоса як оғил пушташ мақсад шипанг меган дорад. замини назди ҳавлигӣ 35 сотих я ҳастай бо 70
сотиха ҳам дорад. Дигаш мақсад барои боғ ҳам тайёр ҳаст мега бачаҳо. 35 сотиха, 70 сотиха бачаҳо 200,000 мега. Ака бо маълумоти пираша бачаҳо мо нагирифтем. рақамҳои рӯи экранда 907 ахираш 001 ай занг бизанен. маълумоти пирара бигирен. инҷа гуфтагия ки 45 сотих бо 35 сотих 70 сотих гуфтаган, ҳар хел гуфтаганда. хулоса даҳам хонаи фурӯшӣ бародар азиз. хонаи фурӯшӣ ҳастай дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Шоҳмансур. ана ки бо диққат тамошо кунем. нақша 540,000 сум мега. бо савдо ҳам дора. 4 комната 2 сотих замин масоҳат дорад. рақамҳои 37 телефони дастӣ, 4 хона 2 ҳаммом плюс 1 кухни калон, кладовка, ҳоҷатхона. ҳоҷатхонаи заминӣ ҳам ҳаст. ҳама вақт об свет ҳастай. хона бо шароити хуб таъмир кардагиай, фасони хушрӯ, як кондитсионер, падаркай. хай бо занг бизанем бачаҳо, маслиҳат кунен. инҷа гуфтаем ки кондитсионери хонара падарка мекунем. касе мехара, хай бо дил биё қанд бихо. ина нигоҳ кунем. бо хеле ҳавзи моӣ ҳам ҳастай. моё бозӣ дора. хеле вариантҳо ҳам дошта. дӯстон азиз, хай занг маслиҳат кунем бачаҳо. агар дар ҳамин навори ман ягон хонаи арзон яке хонае ки ба хоси дили шумоша наёфта бошен, зиқ нашен. иншоалло бо навораи баъдинара тамошо кунем. ҳаракат мекунем. хеле меғалта хонаҳои арзон сирошнака мо ҳам дар дастмон боша. агар хонаҳои 50,000 меонем иншоалло, яке дар дасти мо нест бачаҳо. 11 элони рӯза. боз як хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе Гипраземда қарор дорад. 420,000 сомонӣ, 4 комната 6 сотих замин масоҳат дорад. рақамҳои 1 галан 0 83 84 да занг бизанен, маслиҳат кунен. ноҳияи Фирдавсӣ, поёни Гипразем. осилот мега. мошин боша, як мошин боша мақсад қабулам мекарда бачаҳо. ба мошин ҳам бо болои сум талаб кардастам. фикр мекунам хеле ҷа ҳам хеле маълумот дораган. шаҳри Душанбе Гипразем 420,000 сум нарх. ина ба кирпичи пухта вардоштагӣ хонара. хоб 4 комната 6 сотих замин масоҳат дошта. бачаҳое ки аз шаҳри Душанбе хоҳиш кардем, ина ҳамиқа маълумоти пирра ҳамин хона ҳай. ва бача 6 сотих замин масоҳат дорад. 420,000 сум. ҳай гирдиш маҳкам нигоҳ кунед, чӣ хеле фасон хона. участкара бит чӣ хеле дам бигишеринар. хай маъқул боша бигираш. бачаҳо як бор дига мегӯям, ҳамин навор маъқул боша лайка бизанед, дар комментария ба пеш бинависед, савдотӣ ба пеш. иншоалло рӯзем хай бачаҳо.